дар як фазои бениҳоят мутантан дар хазаи теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обии шаҳри душанбе маросими ифтитоҳии аввалин чемпионати минтақавии осиёи марказӣ дар пойтахти кишвар оид ба бадминтон доир гардид. дар ибтидои чорабинӣ муовини аввали раиси шаҳри душанбе табартота ҷамшед баромад намуда кулли иштирокчиону меҳмононро аз номи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ва кишвари азизамон хайрмақдам гуфт ва дар идома зикр намуд ки бо ташаббусҳои бевоситаи раиси вартишпарвари шаҳри душанбе тоҷикистон мизбони мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ гардида бо як шукӯҳу шаҳомати хоса мизбонӣ менамояд. баъдан президенти конфедератсияи бадминтони осиё ҷаноби Антон Субово риштаи суханро гирифта баробарияти кишвар ва кӯшишҳои анҷомдодаи федератсияи бадминтони тоҷикистон изҳори мамнуният намуд. дар қатори ҳамаи ин меҳмонони ифтихорӣ ҳамчунин ноиби аввали президенти федератсияи байналмилалии бадминтон ҷаноби ҷасим Кансо низ ҳузур дошт ки тибқи барномаи ифтитоҳӣ ӯ ҳам суханронӣ намуд. дар ҷараёни суханрониаш аз зебоиҳои кишвар гуфта қайд намуд ки бори аввал аст дар тоҷикистонам, вале худамро мисле ки дар хонаам эҳсос мекунам. бо садо додани суруди миллии кишвар чорабинии минтақавӣ расман ифтитоҳ карда шуд. баъдан барои фароғати меҳмонон як чорабинии фарҳангӣ низ пешниҳод карда шуд ки саршор аз тарғибу ташвиқи кишвари азизамон ва оинҳо ва анъанаҳои он буд. ҳамин тавр рақобатҳои финалии намуди инфиродӣ шурӯъ шуданд. ибтидо миёни наврасони то 17 сола дар финал ду намояндаи кишвари Эрон Саид Муҳаммад Гулчин Ҳусайнӣ ва Одил Суратӣ ба ҳам омаданд. бояд гуфт ки дар ҳама рақобатҳои финалӣ бадминтонбозони Эрон ҳузур доштанд. дар ин рақобати шадид Одил Суратӣ дар 2 сет Гулчин Ҳусайниро шикаст дода барандаи нишони тиллои чемпионати минтақавии осиёи марказӣ гашт. нишони нуқраи ин категория ҳам ба хазинаи منتخب ایران وارد شد. خیلی خوشحالم که الان هم صحبت میکنم. خدا رو شکر سطح مسابقات خوب بود و ما بیشتر از این خوشحالیم که جفت فینالا ایرانی بودن و اینکه الان توی قسمت یک نفره و سینگل هم مدال طلا هم مدال نقره مهر ایران بود و اینکه واقعا خیلی خوشحالم. خیلی حس خوبی داره. سطح مسابقات عالی بود. بازیکنان خیلی قوی و همسطح بودن. خدا رو شکر که فینالیست این دوره از مسابقات مال ایران بود و کشور خودمون بود و امیدوارم که در مسابقات بعدی بتونم موفق تر باشم. رقابت‌های فینالی باز با اشتراک بدمینتونبازان ایران ادامه یافت. برای به دست آوردن نشان طلای نمادی آمیخته میان بانوان تا 15 ساله زهرا روباتی و ایسان زوری با نمایندگان کشور ازبکستان اعزازا یخشنلیکова و صوفیا زاکرova وارد میدان گشتند. خوبان ایرانی بدون مشکلی در دو ست با حساب‌های 21-11 و 21-6 به پیروزی دست یافته نشان طلای دوم را برای کشور ایران به دست آوردند. президенти федератсияи бадминтони осиё ҷаноби Антон Субово баъди 10 соли ба тоҷикистон омадан андешаҳояшро дар мавриди тоҷикистону варзиши кишвар чунин баён кард. барои фароҳам овардани ин имконият аз шумо миннатдорам. бале ман 10 сол қабл ба тоҷикистон омада будам. баъди баргаштану дидани тоҷикистон ман дар ҳолати шок қарор гирифтам. дар як муддати кӯтоҳ тоҷикистон ба куллӣ иваз шудааст. кулли мардуми тоҷикистон ва махсусан раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро барои ин ҳама дастовардҳо табрик мекунам. чӣ гуна мо тоҷикистонро мизбони мусобиқа интихоб кардем. ин хеле масъулияти калон ва мушкил буд. баъди аз беморӣ ковид берун шудан кам давлатон ҳатто имкони қабули ин пешниҳодро доштанд. федератсияи бадминтони тоҷикистон хеле хоҳиши зиёди шурӯъи дубораи бозиҳои осиёиро доштанд ва мо баъди таҳлилу баррасии имкониятҳо ҳамаҷониба онро қабул кардем. ман ба шумо мегӯям мизбонӣ намудани чунин мусобиқаҳо осон нест, вале тоҷикистон бо имконияту инфрасохторҳои доштааш бо боварии комил гуфт ки метавонад ин чорабинии муҳимро мизбонӣ кунад. ман бовар дорам ки тоҷикистон дар оянда метавонад мусобиқаҳои сатҳи байналмилалиро бо сари баланд мизбонӣ кунад. طبق نقشه برگزاری رقابت‌های فینالی با میدان دو نماینده کشور ما امینه آخوندقدمova و مفتونه شریف و برای مدال طلای نمادی آمیخته بانوان تا 17 ساله با خوبان ایران ایدا عنایتی و فردوس فروغینی رو سنجی نمودند. باید گفت که نه تنها بادمینتون بازان ما بلکه کلی ورزشکاران اشتراکچی این مسابقه پیش بادمینتون بازان ایران عاجز ماندند که به فینال برآمدن همه آنها گواهی از این حرفها می‌دهد. بانوان ما دچار باخت شده با مدال‌های نقره قناعت کردند.
ноиби президенти федератсияи байналмилалии бадминтон бори аввал аст ки ба тоҷикистон меояд ва аз имкониятҳои доштаи кишвари азизамон изҳори хушнудӣ намуд. Actually, I never thought that I will come to Tajikistan one day. пеш аз ин ба тоҷикистон наомада будам. воқеан дар ин ҷо будан бароям хотирмон гашт. шаҳрро дӯст доштам, одамонашро дӯст доштам. ҳамаи мардумонаш меҳмоннавозанд ва албатта аз буданам дар ин ҷо хушҳол мебошам. бисёр маҷмӯаи замонавию зебое мебошад. бо бино шудани чунин толор варзиши кишвар ҳам пеш меравад ки инро метавон дар мисоли рушди бадминтони тоҷикистон қайд кард. дар ин толори варзишӣ метавон мусобиқаҳои бениҳоят сатҳи баландро мизбонӣ кард. ҳатто як қатор бозиҳои олимпиро баргузор кардан мумкин аст. барои ҳамин ба федератсияи бадминтони тоҷикистон изҳори миннатдорӣ боян мекунам ки хоб накарда заҳмат мекашанд. фақат ҳаминро бояд гуфт ки ояндаи варзиши тоҷикистон дар дасти нафарони боваринок мебошад. So we know that the future of players, of athletes in this country is in good hands. баъди баргузории рақобатҳои финалӣ бо иштироки меҳмонони фахрии мусобиқа маросими ҷоизаспорӣ сурат гирифт. ибтидо ҷавонони то 17-солаи рақобатҳои инфиродӣ медалҳои худро ба гардан омехтанд. нишонҳоро ба варзишгарон муовини аввали раиси шаҳри душанбе табардода ҷамшед тақдим кард. баъдан хубони то 15-сола аз рақобатҳои ҷуфтӣ медалҳои худро соҳиб гаштанд. намояндагони кишвари мо дилмираи бунёзода ва арамбегим шоҳискандар ва медалҳои биринҷиро соҳиб гаштанд. нишонҳоро ба ҷоизадорон президенти конфедератсияи бадминтони осиё антон субову супорид. миёни ҷавонони то 15-солаи намуди рақобатҳои ҷуфтӣ намояндагони эрон боз нишони тиллоро ба даст оварданд. бадминтонбозони ӯзбекистон дуюм шуданду варзишгарони қазо ва тоҷикистон барандаи нишони биринҷии ин категория гаштанд. дар ҳайати dastavӣ миёни наврасони то 15-сола медали тилло ба ӯзбекистон рафт. қазоқистон дуюм шуд. наврасони мо медалҳои биринҷиро ба даст оварданд. ноиби аввали президенти федератсияи байналмилалии бадминтон ҷаноби ҷасим кансон медалҳоро ба ғолибон тақдим намуд. дар ҳайати dastavӣ миёни ҷавонони то 17-сола варзишгарони тоҷикистону қирғизистон нишонҳои биринҷӣ ба даст оварданд. дар рақобати финалӣ бадминтонбозони ӯзбекистон варзишгарони қазоқро шикаст дода медалҳои тиллои навбатиро ба гардан овехтанд.